Сабаби як-якбора нест шидани Шон МС Ҳоҷи Шаҳбоз дар чие, ки ютубам тамоман рафт? Вале мутаассифона ман фикр мекунам, ки акаи Шаҳбоз ҳамин чизода омода набуд. Мегуфт, мехоҳам рафтан, мехоҳам рафтан. Баъд бисёриҳо мардум дар комментария менависанд, ки Қорисало барои рекламаи Чӣ ширин кардан? Мисол, ҳамин Қорисало, мисол, ман ширин карданаш ма дар ягон чи намерасам. Мисол, на савоб мегирам, на гуноҳ мегирам, на ягон чиз. Мисол, ана бисёриҳо мегӯянд, ки э, шуморо барои реклама мебарад, шуморо барои фалон кор мебарад. Аммо шунавидаем, ки вақте ки ай реп ки шумо даст каштем, барои корам қати шумо қат кат корао ралли дар ҷои шумо фарёд кард, ки баъд батли қати шнапс чӣ мешавад? Худо гуфтаистам, ки нашавад. Ширкати «Ҳамсафар» ҳамеша барои шумо хизмат хоҳад кард. Барои убур кардани сарҳад аз Москав ба Қазоқистон бе ягон душворӣ мо шуморо мегузаронем. Мо барои шумо беистироҳат кор мекунем ва ҳатто агар муҳлати ҳуҷҷатҳои шумо гузашта бошад ҳам, боке нест, инро низ ҳал мекунем. Мо 13 соли таҷрибаи корӣ дорем ва зиёда аз шаш мошинҳои хуби замонавӣ дар хизмати шумо хоҳад буд. Танҳо ба мо бовар кунед ва мо ба шумо содиқона хизмат хоҳем кард. Салому алайкум, тамошобинони канали Меҳроб Про. Ин як боз фурсати муносиб даст дод, ки як барномаи беҳтарин таҳия кунем барои шумо. Меҳмони барномаи имрӯзаи мо Марио, яъне Мариои пешинае, ки бо номи Ҳоҷи Маъруф. Хуш омадӣ, бародар, ҳазор раҳмат, ки суханмона нашикастӣ. Ҳазор раҳмат шумода, ки дар чунин канали беҳтарин бо нафарони беҳтарин барои ман фахра даъват кардем. Миннатдорум аз шумо. Ҳазор раҳмат, ки сухани моро нашикастӣ. Вале Марио нест. Марио нест? Бале, да. Кул дар дарини саволҳо чандин таи саволҳои жёсткий ҳастае, ки баъд мефаҳмем, ки Марио ҳаст ё нест, уҷа аниқ мешавад. Корбор хубе дигар? Шукронаи Худо, ака, шумо? Тинч? Беҳтарин. Сабаби баст кардани дар барори кор, кор кардани шумо дар чист? Баст кардан дар барори кор, кор кардана? Мо худмон медонем сабаб шава. Хай, бо аввал айдани худат пурсем. Агар ки ростша гуфтӣ, савол дигар дар мегзарем, ки ростша гуфтӣ, ростша маҷбуре, ки мо бигем. Хоб, зиёдаи 8 моҳ истодам, 8 моҳу як рӯз истодам. Бениҳоят зиқ шидам, ака. Бачаҳома ёд кардам ва акай Бахара Бахтовара, Худо хайриш бида, беҳтарин инсонай. Як моҳ пешай баст кардан гуфтум, ки акай Баха, хай, ма фалон, фалон, фалон рӯз ма баст мекунам кора, ана я балокни, хай, ягон одам биёвем, ки гуфт: «Хоб, қабул». Ба гӯши мо расидагӣ буд, сабаби баст кардани кор шумо дар компанияи «Барори кор» ҳамин буд, ки вақте шумо репа баст мекунем ва «Барори кор» да фақат шахсҳое дар кор буд, ки мардум ода интересный рекламао шуда, тема дан дарини халқ. Аммо шунавидаем, ки вақте ки ай реп ки шумо даст каштем, «Барори корам» қати шумо қат кат корао ралли дар ҷои шумо фарёд кард, ки яъне ки раллик бо широкий аудитория дора, яъне ки бисёртар мухлисои ки бисёре шуморо ба раллик замена кард. Ҳақиқат дора ё не? И хеле хулосаро бигем, шумо худтон бировардагин да, и хулосаи шумо? И хулосаи ман нест, ира комментария, гапи мардум. Шояд, хай, ҳам кас фаҳмида боша. Аки бинед, хеле айда ҳами ақидаро ма бировардагим дар «Барори кор», ки то что дар «Барори кор» одами дар кора, ки аудитория дошта боша. И гапа ма бировардагим дар ҳамуҷа, асосан барое ки бисёриҳо вақте ки мепурсиданд мара, дар «Барори кор» мора корда намегиранд, мегуфтанд. Ман худам намедонистам чӣ бугум, мисол, хафашо накунам гуфта. Баъд мегуфтам, ки не, иҷа одаме дар кора, ки ютуб канал дошта боша, инстаграм дошта боша, аудитория дошта боша. И хеле ман худам бировардагим. А баъдан вақте ки раллик омадагӣ буд, бародармо инрӯз, иншоалло, Рамазон меша, вақте ки раллик омадагӣ буд, ҳамҷода раллик вообще дигар сфераи «Барори корда» бояд кор мекард, оид ба Тинькофф, оид ба авиакасса, и чизода кор мекард. Се рӯз гузашта ҳамин бас кард кора? Як ҳафта бари кор кард. Як ҳафта кор кард, бас кард. Ама дигар сферада будам, ма доставка буд кори ма, кори Макс да такси буд, кори раллик бояд тин. Бахшиш, дар байни гапат, скоро гуфтӣ, ки Рамазон мешавад. Иншоалло. Хай, акба чӣ хел Рамазон мешавад? Ҳозир ралликай ҳоҷӣ шидани я чи? Хушбахтона, ҳозир пеши Қори Салоҳ рафтагиай. Ана ниятшон ҳами баъди Рамазон, баъди Рамазон Рамазонро роӣ кардана. Баъди Рамазон Рамазона бояд ҳаҷ равон кунад. Баъд батли хати шнапс чӣ мешавад? Худо гуфтаистам, ки нашавад. Вале мутаассифона бо договорошон да имзо мондагиан. Ман фикр мекунам, ки акай Баха беҳтарин инсонай, ай баҳри батл матл мегузара, барое ки вақте ки ма дар пешниҳод шидагӣ буд барои ҳаҷ рафтан, акай Бахара гуфт, ака, дар ҷои ма одам батли хата накардӣ, ки барои ҳаҷ рафтан, ту медонисти, ки ҳаҷ мерай? Набуд, не, намедонистам, вақт набуд и масъала. Нигоҳ ки, айбайн 3 моҳ гузашт батл. Агар ки ҳами 3 моҳ гузашт, ака. Ҳами пешниҳод агар дар ту мешид, вақте ки ҳами 2-3 рӯз ба батл мондан тай, ҳами хеле ҳам кас пешниҳод мекунад, ки ту бояд ҳаҷ бирай. Отмена мекардӣ? Мекардам. Ӯ қад тайёрие ки дар барои нави дидагӣ буди, чӣ мешид? Мекардам. Ба худам боварӣ дорам, чӣ ба буга ака? Барои ки вақте қатъи раҳматӣ батл муғалтидагӣ будем, агар в курсе бошӣ, ма да 2 рӯз 3 рӯз мондан, короче, ҳамин 2-3 рӯз байнда буд барои батл кардан қатъи раҳматӣ, ман отказ кардам. Гуфтам намекунам, бигзор дальше бирава. Ма паридам. Не, яки мақсад ин набуд, медонӣ, одамо ҳамон вақта просто қатъи мисол раҳматӣ ё қатъи райдер батл кардан мехостам барои популяр нишидан мехостам. Ин чиз да ман буд, ман метавонистам просто батл биром, даже агар ки любой гапам бига, зато ман ягон маҳорат ма нишон метавонам, бишиносам ман. Да ман буд. 100% гап ту. Баъд ба гуфти ту ки батл намешава. Батли ралика шнапс. Ман наметавонам гуфта ки намешава, ман мехоҳам ки нашава. Агар бишава кадомаш мебурад? Ман чӣ кор дорам? Да бишаваш кор надорам. Ягон грамм фикри ба реп баргаштан надорӣ? Не, бовар ка ака, бе реп оромӣ, осудагӣ, зиндагии хуб, асабои ором, депрессия нест. Ҳамин чӣ хеле ки ба мо маълум буд, пеш ҳамин давре ки реп ҳам мехондӣ, муҳоҷират кор мерафтӣ. Бале. Яъне ки зиндагита ай реп вобаста набуд? Не. Ҳам хела? Ба ҳози зиндагӣ чӣ хеле рафта? Бо ҳам муҳоҷират, бо ҳам кор. Не, мисол ман дар иҷа Тоҷикистон биём, дар Тоҷикистон такси мезанам мисол. Яке ака Худованд ҳар бандаш ай таги санг мега ки ризқша метия. Иншоалло ки ягон бандаш берис намемонад. Ман мисол Тоҷикистон да бошам, Тоҷикистон да такси мезанам. Агар уҷа бирам, хай уҷа хай ҳар кора меёбӣ мекунӣ. Чизи боша меёбӣ мекунӣ. Беҳтарин. Чӣ хеле ки ба мо маълум аст, қатъи ака Шон МС акав додарем. Чӣ сабаб шид ки Шон МС ай ютубам як якбора нест шид? Бародаро, чӣ хеле ки агар ки кадоме ки мухлиси Шон МС, яъне Ҳоҷи Шаҳбоз ки биден, канале ки каналша фурӯхтагӣ буд, як канал дигар ба номи Сидои Ҳоҷӣ кушодагӣ буд. Бисёрият медонед ки аллакай ӯ каналам дар интернет тамоман вуҷуд надорад. Хай ки додари Шон МС, додари Ҳоҷи Шаҳбоз, Ҳоҷи Маъруф. Боз айдаҳани худаш мешнавем ки сабаби як якбора нест шидани Шон МС, Ҳоҷи Шаҳбоз дар чие ки ай ютубам тамоман рафт. Медонӣ ака, мисол ягон кор беша гирифтан, гуфти гапо ай пишти шиданда бояд ки камтар ақаллан тайёр шавида. Мисол барои ман осон буд репа бас кардан. Барои чӣ? Барои ки ман уже медонистам ки баъд ай мисол реп набоша, ман чӣ хел бояд раҳи зиндагима биёбам, мисол яъне даромади зиндагима биёбам. Вале мутаассифона ман фикр мекунам ки акаи Шаҳбоз ҳамин чизода омода набуд. Мегуфт мехоҳам рафтан, мехоҳам рафтан, вале дар дараш надошт планера ки баъд ай реп мисол чӣ кор кунам бояд. Бале, мутаассифона баъд ай мисол ҳаҷ рафтан омадан камтарак ба фикрам раҳгум задагиай. Фақат пасти баландиҳои зиндагида ба фикр ки камтар раҳгум зад. Бале, фақат ози ҳами ай пасти зиндагишай, ай пасти бигем як рӯз рӯзишай. Мо ҳама вақт дуо мекунем ки Худованд масъалаи канал боша ака, масъалаи канал агар аҳамият додагӣ бошен, якчанд видеоеро аз ютуб гирифт, ҳамвора перевод кард ба тоҷикӣ, бигем ҳамон видеора овозша кишт, перевод кард ба тоҷикӣ ва обратно дар канал партоб. Жалоба филм зада. Жалоб шид, жалоб шид, жалоб шид, канал мутаассифона нест шид. Бигем камбағала дар бораи штр. Баъд ҳамин видеое ки қатъи акаи Шаҳбоз ки ҳамин неожиданно ки шумо ҳаҷ рафтагӣ будем пешаш гуфт як шогирдам, яъне ки нагуфта буд ки кадом шогирдам. Баъд бисёриҳо мардум дар комментария менависанд ки Қорисало барои рекламаи намедонам уҷа чӣ бизнеси дорад дар Москва, Русия. Ман худам қадар маълумоти пурра дар бораи Ҳоҷи Салоҳ надорам. Хай ки шумо қатиш ки рафиқи бародар ино намахир шидагиен. Ман ки чӣ намекунам, ҳамин оиди ҳамин гап чӣ гуфтане ки может Ҳоҷи Салоҳ шуморо барои рекламаи худаш, барои бизнеси худаш ҳаҷ бурдагия. Мисол мегирем, як нафар бе ҳечи, бе ҳечи мақсад ай барои Худо мегирам мебарад ҳаҷ. Мисол ҷое ки мардум орзу мекунад, ҷое ки мардум орзу мекунад, ҳатто ҳамин хумон зиндагӣ мекунем, тамоми мусулмонҳои рӯи дунё мехоҳанд ки рафтан. Хумон зиндагӣ мекунем, даже дар ақлмон ҷо намегирад ки мо кай мерафта бошем ҳамонҷо. Мисол даже Худованд кадом вақт насиб карда орзуша мекунем. Мисол ака ҳам хеле мисол худат ақл намекунӣ барои ҳамра реклама кардан. Мисол тура бар не, на самом деле бояд айрӯи инсонӣ бояд бикунӣ, айрӯи инсоф ақаллан. Бале, ки мардумам фаҳмида мешавад ки бисёрш бекора, бояд ягон чи хуб комментария нависад. Ягон бор ина ман дар ёдам ҳаст, ягон бор мисол чӣ дурӯғ гуфтан ё чӣ ширин кардан, мисол ҳамин Қорисало мисол ман ширин карданаш ман дар ягон чи намерасам, мисол на савоб мегирам, на гуноҳ мегирам, на ягон чиз дигар. Мисол чӣ шириниш мекунам, на дурӯғ намегӯм, ягон бор нагуфтае ки фалон чиза биги реклама кун ё фалон кор мекунӣ ҳамон чиза реклама кун. Чизе ки буд худам ака ҳамин чиза биё ман рекламаш кунам, ака ҳиҷома дора биё ман кунам. Мисол ака рост ки мардакам тратит карда дар шумо. Ба як чизи дига ака, як нуқтаи ай ҳама зарури зарур, канали 12 000 подписчики ки ман дорум, барои вай реклама мешидай дар ҷое ки худаш 300 чанд ҳазор подписчик дорад. Не, 100%. Ҳамиш бас ай барои ҳама ки вай 300 чанд ҳазор подписчик дорам, ман 12 000 подписчик ки ҳамо ай худшон зиёда 30 баробари шумо. Мисол, худшон реклама мекардам, подписчикои худшон. Ба фикрам, ки ӯ дар як каналашам дар як чи ҳастае, ки ӯ қадар ба рекламам ниёз надорад. Бале, ана бисёриҳо мегӯянд, ки э, шуморо барои реклама мебарад, шуморо барои фалон кор мебарад. Агар ки барои реклама мешид, бахшида байни гапат, Мариора нео будак дар байни реперо, репере ки 10 баробар, 10 зинао ай Мариода баланд буд. Не ки именой ҳамаи инсона ки лоиқ донист, гирифт, ҳамроҳишон МС ба ҳаҷ буд. Бале, ин хости Худо буда, сабаб бигем, қорисаллоҳ шид, тамом. Беҳтарин. Агар ки вақт ба ақиб намегардаву як агар ба ақиб бигардад, дубора репер мешед? Не, не, ма дӯст медорам навистан, ака, эҷод кардана ма дӯст медорам. Хай, мешид ки эҷод агар ҳамаш Боз ман ҳамин чиза камтар фикр кардам, ки шояд ман агар вақт қафо бигарда, ман эҷоди фақат шеърнависиро мекардам, тамом. Ин агар ки оянда ҳозир ба филм канали шахсиам надорем. Хаёл, дар ахири барнома якта канал ба шарте ки гуфт, ки ғайри реп бо таланте дорад, ки ягон чизи хуб эҷод кунад, и беҳтарина, ягон ҷои зараршам неста, мумкин ягон чизое ки барои мардум, ки ҳамун эҷоди ҳамин маъруф, бахшиш, маъруф, ягон чиз бахша таълим мебигирад. Агар ки хел боша, бениҳоят хубай. Ман инами дар шоҳидии ҳама шумо якта канал мекушом ба Ҳоҷи Маъруфа, ки фақат бале, ҳатман ин видео не, дута видеои канали ман оиди Ҳоҷи Маъруф мебирояд. Якта дар бораи зиндагӣ паси пардагие, ки тамоман ягонтаи шумо фақат Маъруф ё ки Марио мешиносен, лекин маъруфе ки ай яксолагӣ то и қадар син соле ки расидагия, намедонен чӣ хел ба чӣ дард азоб калон шидагия. Ӯ видеоам иншоалло ки баъди ҳамин видеои мо меброяд, тамоман ай дигар барномаҳо фарқ дорад. Баъд канал, як канали хубаш мекушоем, ки фақат дар бораи ҳамин видеои тарбиявӣ бариш мову шумо пешкаш кунам. Чӣ гуфтани оиди ҳамин? Иншоалло, ниятҳо ҳастай ва чанд сценариям дорум, сценариҳои бигем тарбиявӣ, роликҳои майда майда, мисол 10 дақиқа, 8 дақиқа, 15 дақиқаам хеле, оиди мисол нафарое ки фақат фарзандошон дихта мешавад аз зиндагӣ, мисол дихта дихта мешавад, норозигӣ мекунанд, оиди чизое, оиди тамокукашӣ, мисол оиди рафтори ҷавонои имрӯза. Хай, бисёр аз сценариём иншоалло мекунем, аки бигем хеле полный исломӣ нестаю, тарбиявӣ, тарбиявӣ айда. Рост, ҳамун агар ҳар як наворе ки мо мекунем, ҳамун навориҳои мо ки як кас агар ки тамошо кунад ва ҳамин равияш агар ки рош каҷ боша, барои рост ки чӣ кунад, зарар ба мардум наёрава, ё ки дар ҳамин ҷомеаи имрӯза, дар ин ватани ободӣ ки худмон ки дорем, як фоидаи хича, як санга ки дар як ҷой барои ободии ватан ки боша, як санга дар ҷои худаш ки бигузора, беҳтарин кор мешавад. Иншоалло ки савобаш дар худам мерасад. Бародаро, ай ҳаматон як хоҳиши бародарона, ки ин ҳамҷода ссылкае ки мондагиам, канали Ҳоҷи Маъруфай, ҳама каса медороем, подписаться ва лайк, комментарийра фаромӯш намекунем. Зинда боша, бародаро. Мекунем.